Салом алейкум дӯстон. Чӣ гуна мо фаҳмем ки пакети заводскои яъне прошивка мегӯям. Прошивкаи солона бу чидай. Мо чӣ хел фаҳмем ки прошивкаи заводскоиш бу чидай бародаро? Мо медароем сни ахир мерем. Ахида макам навиштага бародаро. Мо чӣ хел фаҳмем ки заводскои солонааш пакет бу чидай бародаро? Запросит зарда ай кнопка зарда мо як бор меҷиқем сирокша мебурая ки ин пакети заводскоиш мисол бучидагия. Ҳозир мебинем ина бародаро 2023-03-02 аллакай бучидар. Дар инҷо бародаро фақат мо пакети заводскоя дида метавонем. Дигароша дида наметавонем. Фақат ҳамин заводское ки мехариш солонаи прошивка дора, амоша фақат дида метавонем. Запросид мекунӣ зард қатӣ нишон мета ки айкай токая. Инаи маълумат ма бучидай 2023-03-02. Ин буд чӣ гуна фаҳмем санҷиши проверкаи пакети прошивкаи заводское. Охир дар панҳ бош.